шумо барномаи хабарии радиои озодиро тамошо доред. 15 май дар Тоҷикистон ҳамчун рӯзи оила ёд мешавад. Дар ин росто мақомот ба парлумон пешниҳод карданд ки барои ҷилавгирӣ аз издивоҷи ноболиғон муқаррароти қонун сахттар карда шавад. Ташаббускорони пешниҳод кумитаи кор бо занон аст ки мегӯяд бо ҳар баҳона ба шавҳар додани духтарони то 18 сола ва ҳамин гуна мизони талоқу таваллуд дар наврасӣ зиёд шудааст. Сарвинози Рӯҳулло мавзӯъро шарҳ медиҳад. Кумитаи кор бо занон ва оила ба парлумони кишвар пешниҳод кардааст ки кодекси оиларо ислоҳ кунад. То ба гуфтаи мақомоти кумита пеши роҳи сӯистифода аз он гирифта шавад. Марҳабо Олимӣ, муовини раиси кумита, ба радиои Озодӣ гуфт, солҳои ахир мавридҳои ба шавҳар додани духтарони 17 сола бо иҷозаи додгоҳҳо зиёд шудааст ва дар баъзе маврид сабабҳои иҷоза додан ба чунин издивоҷҳо бемантиқ аст. ба гуфтаи ӯ бисёриҳо бо ҳар баҳона духтарони худро дар синни то 18 солагӣ ба шавҳар медиҳанд. Бояд дар қонун ҳолатҳои истисноӣ дақиқ оварда ва аз қонун сӯистифода сурат нагирад. Дар Тоҷикистон ки бар асоси қонун издивоҷ фақат баъди 18 солагӣ мумкин аст, додгоҳҳо дар ҳолатҳои истисноӣ иҷоза медиҳанд ки духтарони то 18 сола шавҳар кунанд. Аммо ба гуфтаи мақомоти кумитаи кор бо занон, ҳоло хонаводаҳое ҳастанд ки ба додгоҳ меоянд ва мегӯянд ки мо шароити хуб надорем ва бояд духтарамон шавҳар кунад, ё мегӯянд ки ба фалон беморӣ гирифторанд ва бояд духтарашон издивоҷ кунад. ҳоло дақиқ нест ки парлумони кишвар пешниҳоди кумитаи кор бо занонро барои тағйирот дар кодекси оила ба инобат мегирад ё не. Агар ҳа, ҳанӯз замони баррасии он мушаххас нест. Сарвинози Рӯҳулло буд ҳамкорам аз Душанбе ки барои шумо гузориш медод. Зимнан издивоҷҳои бармаҳал ва аз ҳам пошидани оилаҳои ҷавон дар Тоҷикистон солҳои охир ба як мушкилоти доғи ҷомеа табдил шудааст. Тибқи омори тозаи кумитаи кор бо занон, танҳо дар 3 моҳи соли ҷорӣ беш аз 3000 хонавода аз ҳам ҷудо шудааст. Пажӯҳишҳо ҳам нишон доданд ки 44% духтарон дар Тоҷикистон 19 сола нашуда издивоҷ мекунанд ки дар муқоиса ба 5 соли пеш 5% зиёд будааст.